Ассалому алайкум, бародарои ҷон, созаи хубе, саломатитон хубе? Бародарои ҷон, ҳама каса подписатсия кунен ва якдонагӣ лайка биҷуқен. Имрӯз 14 июн соат 10:16 ба вақти Москва ва 12:16 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, курси имрӯза дар программаи Convert Plus медонед ки як программаи курса нишон метавад. 1000 рубл 192 сомон, доллар бошад 17,59, евро бошад 16,86. Бародарои ҷон, курс дар банкҳои Тоҷикистон. Курси имрӯза дар банкҳои Тоҷикистон. Чӣ ки ҳамаи шумо медонед, курс боло рафтага. 1000 рубл бонки миллии Тоҷикистон, бонки Исхата, Алифбонк, Спитаменбонк, Душанбе Сити, дар қариб ҳамаи банкҳои Тоҷикистон курс 1000 рубл 177 сомон иштага. подписатсияро фаромӯш намекунем. Бо паргоҳа интизор мешавем видеои наво.